салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳама каса хуб ҳастед, саломат ҳастед. мо дирӯз як бародара сабт карда дар ҳамин интернет партофта будем, лекин баъзан нафарҳои пайдо шуданд ки гуфтам бихезад ҳозир Россия биёяд, 75 000 музди маошаш ҳаст. бо баъзан бародарҳои пайдо шуданд ки дар худи ҳамин Тоҷикистон гуфтан ай 3500 то 4500 музди маошаш метем, ҷои кориш дар тарафи Корвон, Дог, Ваҳдат ва ғайра. Ва чандин нафари дигар гуфтанд ки рақам партофтанд дар ман, рақам партофтанд ки шумо ҳамин бародара рақамоя битем. Масалан мо қобилияти ба кор таъмин кардани ҳамина хурду хӯрокаш метавонад ки масалан як ҳафта ба як бор масалан ба ҳамон тарафи ҳисор равад, хурду хӯрокаш, ҷои зисташ ҳамаша таъмин кардан тавонем. лекин гуфтан 2,5 то 3,000 музди маош ҳастай. анакнун нигоҳ кунед ки дар ин навбат ман ба ҳамин бародар занг задам тавассути WhatsApp. мутаассифона ҳама гапоша нагуфта заряди телефонаш мурд. бибинед чӣ мегад ва дар охир шумо бибинед ки чӣ пешниҳод мешавад. Ва як гапи дигарам ҳастай. Як-ду бародари дигар занг задан дар WhatsApp гуфтанд ки мо шогирдои акай Раҳим ҳастем, номерои ҳамин бародара битӣ. ман ҳам номерои ҳамин бародара додам. натиҷаи ин гапро баъд аз гапи акай Амрулло гӯш кунед ки чӣ ҳастай. алло, акай Амрулло чӯ кардӣ? меша худи чӣ ҳол дорӣ? ҳаминҷа як дусе бародаро пайдо шудиам, меган ки агар ки хоҳад дар Ваҳдату дар Доку масалан дар 46 Корвону ман ҳаминҷа ҷои кор ай 3500 то 4500 ҳастай. мошин хариди чӣ? ҳамин мақсад шу ҳамин хеле ҳастай. ту чӣ фикр дорӣ дар фикри ҳамиё? мақсад кор кардан ягон чи ин хеле ягон чи бародари азиз, агар ки дар Тоҷикистонам ай 3500 то 4500 қати кори доимид биёбанд, пакриватет мекунад, я хароҷотота рӯпӯш кардан метавонад. ба инҷа мақсад ҷо пок, масалан ин чизош муҳим нестай худат ба. бешадохиан кори доимӣ дар ҳаминҷа ҳам бошад кор кунӣ. ин хеле ягон ин мена шарт неста ки акай Раҳим бояд бошад ҳаминҷа ба. ту ҳози ягон ҷо ҳамин рӯз кор кардӣ? ҳамин рӯз ягон ҷо кор кардӣ? телефонаш мутаассифона гуфт заряди телефонам. модарону аппаҳову хоҳарони хонашин, донишҷӯёни азиз, гӯш кунен, гапи хуб ҳастай.
мехоҳед ки кор кунед ҳама рӯза аз 200 сомонӣ дар давоми моҳ то 10,000 сомонӣ ба даст биёред, пас рақамҳои дар зер буда апай насима ба шумо кӯмак месозад. 93 925 95 95 дар ин рақам занг зада соҳиби ҷои кор гардед. шумо метавонед музди меҳнататонро ҳама рӯза ба даст биёред ё дар давоми моҳ. ҳамагӣ 3 нафар корманд дар кор асту халос. ва ҳар гуна тӯҳфаҳои беҳтаринро мехоҳед ба наздиктарин шахсонатон тақдим созед, аз ҳамин апа дастрас кардан метавонед. ҳамаи фаҳмондадиҳо бепул астай. Донистани забон тамоман дар кор нестай. занг занед, масъалаи кори худатонро. хуб, хулоса вақте ки имрӯз ба телефон ба мо занг зад акаи Амрулло, гуфт якчанд кас зангом зад барои кор, гуфт локин гуфт аз ҳамон шогирдое ки гуфти акаи Раҳим ҳастанд, ҳамонҳо ягон кас мана занг задагӣ нестай. то ҳол мана занг задагӣ нестай, вале дар комментарияҳо аҳамият додам. баъза нафарат мана дашном карда истоди, гапҳои бад гуфта истоди, гапҳое ки шуниданаш боиси дард ҳастай. ман то ҳол ба падари шумо, ба модари шумо, ба хоҳари шумо, ба оилаи шумо, ба додари шумо ё умуман ба ягон нафари наздик ягон гапи сахт нагуфтам, даштумам накардам. ҳар чизе мешнавед шумо аз рӯи рафтори худатон мешнавед. баъза нафара фоидат расидан наметавонад, хоҳиш мекунам ки зараратро низ нарасон. хуб, дар ҳамон видео агар шумо аҳамият додагӣ будем, ман ҳамон бародара гуфтам ки худованд тара дасти соз дода, чашми соз дода, қуввату тавоноии соз дода. одамоне ҳастанд ки масалан нимҷон ҳастанд, тани солим надоранд, лекин баромада кор карда истоданд. ман ҳамон қадар ҳамаи бародара гуфтам ки масалан шумо конкретна аз акаи ҳамин Раҳим чӣ мехоҳед. дар ман ответи конкретӣ надод, гуфт ки масалан як сир аст, як чиз аст. лекин баъзан бародарон кайҳо пайдо шуданд ки дили нияти ҳамин бародара гуфтанд мехоҳад ки хонаш битад, мехоҳад ки ҷош битад, мехоҳад ки як чизи дигараш битад. ман худо шоҳид аста ки дар бораи ин чӣ мехоҳаду чиш метиҳанд ягон чӣ маълумот надорам, лекин баъзан бародаро фаҳмиданд. аз ин хотир хоҳиш мекунам ки ҳамон нафарҳое ки комментария менависен, аввал чӣ чизе ки менависед як бор дар доираи худатон фикр кунед ки масалан ҳамон гапа чӣ хел қабул мекунед. вақте ки модари як каса, вақте ки хоҳари як каса, вақте ки худи як каса дашном мекунед, агар ҳамин чиза ба шумо гум худтон чӣ хел қабул мекунед. агар ки масалан қабул гуфтен, ҳамина дар комментария нависед, ман бачаҳоро гап мезанам масалан дар бораи аними шумо ҳам фақат дашном кунам биравад. лекин ба хотири шумо ана ҳамон падару модару хоҳаре ки масалан ва дигар аъзои оилае ки ҳастанд гап шунаванд, ин аз ноҷавонмардии шумо. баъд дуюм, агар дашном карданед, прямо ё худи ман накунед, ё ҳамон бародара кунед. дар ин ҷо дигарҳоро ҷо набиёред. хуб, имрӯз боз зангҳое пайдо шуд ки масалан гуфтанд ки мехоҳем ки ҳамин бародар омада кор кунад, билет пулиш ҳисоби худаш бошад. лекин бародар қати мо ба пуррагӣ гап задан натонистем. яке шавад агар паго даъваташ мекунам, пеш гап мезанем, яке нашавад тавассути телефон гап мезанем. дар ҳамин ҷо чӣ гуфтанӣ ҳастам, имконтон бошад, тавоноитон бошад, ман ина намедонам ки аз чӣ аст, боз ҳамин такрор мекунам, бигиред дар наздатон ба кор таъмин кунед, аввал санҷиш гузаронед. лекин ин бародар гуфт ки як-ду нафаре ки мана занг зад, гуфт ки мо шогирдои акаи Раҳим ҳастем, Раҳими Ғармӣ ҳастем. ин бародара ман вақте ки пурсидам ки масалан тура занг задан, ҳамин ягон кас зангт задак, гуфт ки не, занг назадан, занг назадай. шояд онҳо будан набудан, ман ин чизаш ягон кафолат додан наметавонам. агар ки боз такрор мекунам ки имкону тавоноитон бошад, ҳамдигара кӯмак кунем, хуб астай. мутаассифона бародар гуфт ки заряди телефонам буд шудеста, дар чӣ ҳастам, зарнисор ҳастам, чӣ рафтестам, деҳа ба хона рафта истодиам, мумкин 1-2 дақиқа гап задем, зарядаш буд шуд. лекин агар пага фурсати хуб пайдо кардам ё бегоҳ гап задам қатиҳо, ҳатман шумо мо мемонам ки бибинем ки чӣ гуфтагие, ки чӣ пешниҳодиш кардагӣ ҳастай, ҳатман мемонам. ва мақсади конкретиша як бори дигар ба хотире ки дили шумо пуршад, мепурсам. хоҳиш дашном кардан гум кунед. шумо мардакин, кадом мардака дидем ки дашном мекунад, феъли занакитон апартин.
дар тан либоси мардона, сурати сират мардона, лекин ботинан занона чӣ дар кор аст? фоидатона расонда наметонед, зарартона низ нарасонед. худо нигаҳбон.